Бо дуруд, бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдиматон мешавад. Ман Шалои Гулхоҷа дар каноратон ҳастам. Нахуст ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 1 октябр, таваҷҷӯҳ намоед. Ӯзбекистон марзашро ба рӯи Тоҷикистон боз кард, аммо мақомоти тоҷик барои кушодани сарҳад саросима нестанд. Шашиним моҳ шид омадагӣ ма, зану кӯдаком, наверомам дар ҳамун Россия. Рафта натониста шитем ҳамиҷада. Ҳукумати Русия мегӯяд, талош дорад тартиби воридшавии шаҳрвандони хориҷӣ ба ҳудуди ин кишварро осон кунад. Чунин виза ё раводид ҳам дар асоси як аризаи оддии шаҳрванди Русия пешниҳод хоҳад шуд. Кулвори ваъдаҳои довталабон ба курсии президентии Тоҷикистон ва ё интихобкунандагон дар шаҳри Исфара аз баромадҳои номзадҳо чиро интизор буданд? Маблағ зарур аст, ҷои кор зарур аст, лекин мутаассифона корхонаҳои шаҳри Истаравшан аз фаъолият бозмонда истодаанд. Имрӯз Ӯзбекистон марзҳои худро ба рӯи ҳамсоя кишварҳо боз намуд. Ин иқдомро сокинони зиёди Тоҷикистон мунтазир буданд, аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик дар Русия, ки умед доштанд, аз тариқи Ӯзбекистон ба ватан бармегарданд. Аммо тавре маълум мешавад, рафтуомад байни ду кишвар комилан озод набуда, доираи маҳдудро фаро мегирад. Барод Юсуфӣ аз назди гузаргоҳи шаҳри Турсунзода баргашт ва маълумоти бештар дорад. Субҳи 1 октябр даҳҳо сокини Тоҷикистон бо умеди боз шудани марзи Узбакистон ва фароҳам шудани шароити ворид шудан ба қаламрави ин кишвар роҳии гузаргоҳи марзӣ дар минтақаи Турсунзода шуданд, аммо бо сабаби баста будани гузаргоҳи марзӣ аз ҷониби Тоҷикистон натавонистанд вориди хоки Узбакистон шаванд. Модарам гузаштагӣ буданд, хай, ҷанозада рафтан, иштирок карда натонистем. Хостем, ки чилашонда иштирок кунем. Ана ба он мақсад омадем, ки инҷа мегӯянд, ки гузаштан мумкин не. Мо ҳамеро ҳайронем, чӣ кор кунем. Телефону интернету ҳамихела хабарҳоро шунидем. Мо бисёр бовар кардем, хурсанд шудем, ки хай, маъракаи модара мерем, мегзаронем. Ча мебинем, тамоман дига гап. Марзбонони тоҷик ба сокинон гуфтаанд, ки феълан бо боз шудани марз аз ҷониби Ӯзбекистон танҳо шаҳрвандони он кишвар ва он шаҳрвандони Тоҷикистон, ки санади ақди никоҳ бо шаҳрвандони Ӯзбекистонро доранд, ба ин кишвари ҳамсоя метавонанд ворид шаванд. Шарти гузаштанда гуфта, аюс справка овардеста, ай больница гузарондагӣ. Бо иҷада ай солдатбачаҳо пурседам, гуфт, ки намиҷада чӣ доштай, диализ дошта, чизе доштай, тест, ай наму тест мегузарона. Нам хел гуфтай, намедонам. Аммо мошинҳои борбари Русия, ки ронандагонаш сокинони тоҷикистонанд, бемамоният аз марз гузашта вориди Тоҷикистон мешуданд. Теъдоде ҳам аз шаҳрвандони Тоҷикистон мехостанд аз тариқи қаламрави Ӯзбекистон ба Русия раванд. Шашиним моҳ шид омадагӣ ма, зану кӯдаком, наверомам дар ҳамун Россия. Рафта натониста шитем ҳамиҷада. Иҷада як худум, дига ҳеч ки нест. Интизор ҳамин граница кай ҳуй куна, рафтан дар кораида. Ҳоло мақомоти Тоҷикистон боз шудан ва ё нашудани марз бо Ӯзбекистонро эълон накарданд. Ба дунболи хуруҷи пандемияи коронавирус Ӯзбекистон марзашро бо Тоҷикистон дар моҳи март ва ҷониби Тоҷикистон дар моҳи апрел бастанд. Дар ҳоле ки масъалаи боз шудани марзҳои байни кишварҳо норӯшан боқӣ мемонад, баъзе давлатҳо дар фикри пешниҳоди сабукиҳо ба шаҳрвандони хориҷӣ ҳастанд. Ба ҳамин зудиҳо муҳоҷирон хоҳанд тавонист, ки бидуни тарки Русия ҳузури худро дар ин кишвар тамдид кунанд ва ё тағйир бидиҳанд. Вазорати корҳои дохилии Русия тарҳи нави қонунеро омода ва пешниҳод кардааст, ки тибқи он ба эҳтимоли зиёд будубоши муҳоҷирон каме сабук мешавад. Қаблан ҳадафи вуруд ба Русия танҳо ҳангоми убури марз дарҷ мешуд ва тағйири он дигар имкон надошт. Гузориши ҳамкорони мо дар ҳамин бора аст. Ҷаҳонгир, муҳоҷир аз Тоҷикистонро хабари тағйирот дар қонун оид ба мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ҳоло чандон хушҳол накардааст. Ин тағйирот дар қонунро ахиран Валентина Казакова, раҳбари сарраёсати умури муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилӣ, дар муҳокимаи Шӯрои ҷамъиятӣ пешниҳод кард. Ба назари Ҷаҳонгир, дар ин тарҳи пешниҳодшуда норӯшаниҳо зиёд аст, аммо тағйирот дар масъалаи ҳадафи сафар, ба гуфтаи ин муҳоҷир, барои ӯ ва дигар ҳамватанонаш то ҷое сабукӣ медиҳад. Хароҷот кам мешавад. Ҳар вақт вобаста ба имконият метавонанд берун нарафта ҳадафи сафарро тағйир диҳанд. Масалан, ҳамин сол бо далели пандемия донишҷӯён натавонистанд ба ватани худ баргарданд, таътил доштанд, бепул монданд, аммо наметавонистанд кор кунанд. Чун ҳадафи сафарашон замони ворид шудан ба Русия таҳсил дарҷ шуда буд. Мутахассисон ҳам чанд нуқтаи тарҳи ислоҳи қонун дар бораи мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷиро зери суол мебаранд. Ба бовари Усмон Баротов, раҳбари ҷамъияти узбекҳо бо номи Ватандошт, сабаби норӯшаниҳо эҳтимол набудани маълумоти пурра дар бораи тарҳи қонун аст. Говорил президент Путин до пандемии в своем послании. Президент Путин то давраи пандемия дар як паёми худ гуфта буд, ки РВП бекор ва ба шаҳрванди хориҷӣ якбора иҷозаи иқомат дода мешавад. Вале ҳоло ки мо бо тарҳ ошно шудем, дар он гуфта шудааст, ки ин тарҳ ба қонунгузорӣ соли 2021 ворид шуда, аз соли 2022 мавриди иҷро қарор мегирад. Яъне чизе ки Путин ним сол пеш гуфта буд, Вазорати корҳои дохилӣ амалишавии онро чанд сол тӯл медиҳад. Вазорати корҳои дохилии Русия тасмим дорад ба тарҳи нави қонуни мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дактилоскопияро ворид кунад. Дар назар аст, ки муҳоҷирон изи ангушт супоранд ва аз ташхиси тиббӣ гузаранд. Ин маълумотҳо дар корти электронӣ ё айди-карти онҳо ворид карда мешавад. Ҳамчунин, тибқи ин тағйирот тасмим аст будубоши муҳоҷирон ба се гурӯҳ ҷудо карда шавад. Гурӯҳи якум будубоши кӯтоҳмуддат аст, ки на камтар аз 90 рӯзро дар бар мегирад. Қарор аст, дар оянда муҳоҷирон ҳамчунин бидуни ширкати кишвари қабулкунанда худро дар қайди муҳоҷират гузоранд. Дар масъалаи ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба ҳам дар лоиҳаи нави қонун тағйиротҳо пешбинӣ шудааст. Дар ҳамин ҳол Михаил Мишустин, нахуствазири Русия, дар як ҷаласаи ҳукумат ҳам эълон кард, ки Русия тартиби сафари хориҷиёнеро, ки хешовандони наздикашон шаҳрвандии Русияро доранд, осон мекунад. Ин хешовандон метавонанд раводид ба муҳлати яксола бигиранд. Чунин виза ё раводид ҳам дар асоси як аризаи оддии шаҳрванди Русия пешниҳод хоҳад шуд. Мақомоти Русия мегӯяд, осон ва шаффоф будани тартиби воридшавии шаҳрвандони хориҷӣ ба ҳудуди ин кишвар ба манфиати Москав аст. Дар як соли гузашта аз патент 60 миллиард рубл даромад ворид шудааст. Ва албатта ин ягона сабаби осон кардани қонунгузорӣ дар самти муҳоҷират дар солҳои ахир нест. Мавзӯи марбут ба Русия ва Тоҷикистонро идома медиҳам. Мақомоти тоҷик дирӯз дар як нишасти хабарӣ гуфтанд, ки ҳанӯз барои харидории ваксинаи зидди COVID-19 аз Русия дархост нафиристоданд. Зеро ба қавли муовини вазири тандурустии Тоҷикистон, ваксинаи русӣ феълан ҳамаи озмоишҳоро нагузаштааст. Дар ҳамин ҳол дар худи Русия баъзе аз тоҷикон ба ин ваксина дастрасӣ пайдо карданд. Муҳоҷирон мегӯянд, ваксинае ки 13 ҳазор рубл нарх дорад, барои онҳо ройгон гузаронида мешавад. Мирзонаби Холиқзод тафсилот медиҳад. Дар корхонаи коркарди гази вилояти Амури Русия аз субҳи имрӯз ба ваксинзании кормандон, ки аксарият муҳоҷиронанд, шурӯъ намуданд. Корбарони Радиои Озодӣ бо фиристодани навор гуфтанд, ваксина зидди бемории COVID-19 барои хоҳишмандон аз ҳисоби корхона гузаронида мешавад. Ҳамаро ройгон ваксина додастам, ҳама бачаҳои тоҷику узбек, қирғиз, турк. Яъне кормандони корхонаи мазкур шаҳрвандони Тоҷикистону Узбекистон ва Қирғизистону Туркия барои ин ваксин пул харҷ намекунанд, танҳо худро номнавис кардаву розигиашонро барои ваксинзанӣ медиҳанд. Русия рӯзи 11 август эълон кард, ки ваксинаи зидди COVID-19-ро расман сабт кардааст, вале як идда пажӯҳишгарон ба коромад будани он шубҳа доранд. Ҳоло даҳҳо маркази тадқиқотӣ дар ҷаҳон беш аз 100 ваксинаро озмоиш мекунанд. Барномаи хабарии Радиои Озодиро идома медиҳам. Тибқи таҷрибаҳои ҷаҳонӣ қабл аз интихоботи президентӣ номзадҳо ба ин мақом талош мекунанд бартарии барномаҳои худро нисбати рақибони сиёсиашон нишон бидиҳанд ва бо ин дили бештари райдиҳандагонро ба даст биёранд. Дар Тоҷикистон, ки охири ҳафтаи оянда интихоботи президентӣ дорад, шеваи мулоқоти номзадҳо бо сокинон ва таблиғи барномаҳояшон чӣ гуна сурат мегирад, Фарзон Муҳаммадӣ дар вилояти Суғд шоҳид шуд. Имрӯз мо аз симои шумо Бо боқӣ мондани каме бештар аз 10 рӯз то санаи интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, номзадҳо ба ин симат ва ё шахси боваркардаашон бо кулвори ваъдаҳо ба минтақаи Суғд омаданд. То охири ҳафта дар 18 шаҳру навоҳии Суғд бо интихобкунандагон дидору суҳбатҳо хоҳанд кард. Дирӯз дар шаҳри Истаравшан Абдуҳалим Ғаффоров, Мироҷ Абдуллоев, Рустам Раҳматзода ва ду шахси боэътимоди Рустам Латифзода ва Эмомалӣ Раҳмон фурсат доштанд ҳамагӣ дар ҳудуди 15 дақиқагӣ барномаҳои баъди президентиро ба мардум ироа кунанд. Дар он ҷое ки шаҳрвандони мо дар Россия, Қазоқистон, Кореяи Ҷанубӣ, дигар мамлакатҳо кор ва фаъолият мекунанд, мо бояд сохторҳое таъсис диҳем, ки шуғли расмиро таъмин карда тавонанд. Барои ки бисёр аз шаҳрвандони мо аз сабаби надонистани қонун, қонунгузории ҳамин мамлакатҳо депортатсия мешаванд. Расидагӣ ба мушкили муҳоҷирон, таъсиси ҷойи кор, нест кардани ришваситонӣ, мубориза бо терроризм, кам кардани муддати хидмат дар артиш, масоили гендерӣ ва амсоли ин аз мавзӯъҳое буданд, ки бештар садо доданд. Сокинон ва иштирокдороне, ки барои гӯш кардани ваъдаҳои онҳо омада буданд, мегӯянд, дар барномаи пеш аз интихоботии номзадҳо мушкилоти воқеии ҷомеа камтар зикр шуданд ва номзадҳо ба масъалаҳои хурду реза иктифо карданд. Дар ин ҷо як масъалае дида набаромаданд, ки ин бисёртар масъалаи оила дар ҷомеа, бисёртар оилаҳое ки ҳастанд ҳозир нофаҳмӣ шуда дар байни якдигар, бисёр оилаҳо нофаҳмии ҳамдигар шуда аз оила ҷудо шуда рафтосиянд. Якта, дута то сета кӯдака ятим мондостиянд. 5 номзаде, ки ба интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон роҳ ёфтанд, бо барномаҳое вориди ин маърака мешаванд, ки ба гуфтаи худашон барои зиндагии шоистаи мардум аст. Аммо сокинон ва коршиносону таҳлилгарон мегӯянд, амалӣ шудани ваъдаву барномаи онҳо ҳамеша зери суол аст. Хусусан Абдуҳалим Ғаффоров гуфтанд, ки бояд ҳар як шахс ҷои кор дошта бошад, ҷои кор дошта бошад ва маоши басанда гирад барои давом додани зиндагӣ, барои зиндагӣ дуруст баромадан маблағ зарур аст, ҷои кор зарур аст. Лекин мутаассифона корхонаҳои шаҳри Истаравшан аз фаъолият бозмонда истода. Ҳай мана муҳтарам президента мо Эмомалӣ Раҳмон бисёр кӯшишҳои зиёда карданд, лекин корхонаҳо кор намекунанд. Интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон рӯзи 11 октябр доир хоҳад шуд ва дар он президент барои 7 соли дигар интихоб мешавад. Аз ҳоло бисёриҳо тахмин мезананд, ки натиҷаи интихобот маълум аст ва иштироки чанд нафар ба ҳайси номзад танҳо барои пуррақобат нишон додани интихобот аст. Назаре, ки тарафдорони ҳукумат ва номзадҳои сабтшуда онро рад мекунанд. Кадомеро интихоб мекунад, ба тарафдорӣ овоз диҳад, лекин виҷдони покаш қатъӣ, ки фоида меорад, ки намеорад. Ташаккур ба диққатон. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Истаравшан. Ваколати Бахтовар Сафарзода, узви Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, пеш аз муҳлат қатъ гардид. Мақомот рӯзи 1 октябр гуфтанд, ки Сафарзода намояндаи комилҳуқуқи парлумони Тоҷикистон дар Ассамблеяи байнипарлумонии кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил таъин гардид ва бинобар ин ҷояш дар Маҷлиси намояндагон холӣ шуд. То ин дам дар ин мақом Ибодулло Раҳимов кор мекард. Бахтовар Сафарзода ҳамчун номзад аз ҳизби ҳокими Халқи Демократии Тоҷикистон дар интихоботҳои солҳои 2015 ва 2020 вакили Маҷлиси намояндагон интихоб шудааст. Вай доктори илми ҳуқуқ буда, дар гузашта ба ҳайси муовини раиси Донишгоҳи миллии Тоҷикистон кор кардааст. Бинандагони азиз, бо ҳамин матлаб мерасем ба поёни барномаи имрӯз. Ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша дар сомонаи радио зери нишонии cw.ozodi.org бихонед ва дар наворҳои рӯзро метавонед дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube тамошо кунед. Ва бинандагони азиз, фаромӯш накунед, фардо субҳи барвақт ҳамаи шуморо дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазир хоҳам буд. То он дам худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдорад.